баъди як рӯзи офтобӣ дар вилояти суғд аз ҷумла шаҳри хуҷанд боз борони пуршиддат борид. Ин ҳолат субҳи имрӯз санаи 29 март ба қайд гирифта шуд. Аз агентии обҳавосанҷӣ ва маркази обҳавошиносии вилояти суғд тариқи суҳбати телефонӣ ба мо иттилоъ доданд, ки боридани борон дар ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят ба қайд гирифта шуда, ин ҳолат давоми рӯз идома меёбад. Миқдори боришот бошад танҳо дар шаҳри хуҷанду гулистон аз 0,3 то 0,5 миллиметрро ташкил дод. Обҳавошиносон сабаби боришоти зиёди борон дар мавсими аввали баҳорро ба миқдори ками боришот дар фасли зимистон вобаста мекунанд, зеро зимистони имсола миқдори боришот ба меъёри муқаррарӣ нарасидааст. маҳз аз ин ҳисоб таи чанд соли охир боришоти зиёди борон дар фасли баҳор ба қайд гирифта мешавад, ки ин ҳолат ба соҳаи кишоварзӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. агентии обҳавошиносӣ ва маркази обҳавошинӣ пешниҳод мекунад, ки фақат рӯзи 29 марти соли ҷорӣ дар ҳами ноҳияҳои вилояти суғд борон ба қайд гирифта шуда ва суръати шамол метавонад, ки дар ин вақтҳо аз 20 то 25 метр дар баъзе ноҳияҳо вазад. 30 ва 31 март дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддиятноки 13-18 метр мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 5-10 градус гарм, рӯз 10-15 градус гарм, дар кӯҳҳо бошад шабона аз -3 то +2, рӯзона 4-9 градус гармӣ дар назар аст. ба ҷуз боришоти борон субҳи имрӯз суръати вазиши шамол низ дар маркази шаҳр баланд буд. ҳангоми наворгирии гурӯҳи кори мо дар маркази шаҳри хуҷанд аз ҳисоби шамоли сахт ҳолатҳои шикастани шохи дарахтон низ ба мушоҳида расид. бино ба иттилои обҳавошиносон суръати шамол имрӯз аз 20 то 25 сантиметр дар як сония вазид. гуфта мешавад, ки боришот танҳо давоми рӯз идома мекунад. аз пагоҳ санаи 30 март бошад ҳавои бебориш, аммо тағйирёбанда дар назар аст. дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ туман фаромада шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. мувофиқи литература ё мувофиқи науки метеорология мо медонем, ки агар ки дар кадом фасли соле ки борон нашавад, мисол агар гирем фасли зимистон буд, ки миқдори боришот дар нормаи муқаррарӣ нарасид. дар фасли баҳор бошад, дар худи моҳи март аз нормаи муқаррарӣ ё меъёри муқаррарӣ баланд шуд. миқдори боришоте ки дар зимистон наборид ва бояд ки дар баҳор борад. тағйирёбии иқлимам инам як критерие ҳастаст, ки дар ҳами сохторҳои саноат ва ҳами сохторҳои табиат зарар оварда шудааст. инам гуфта мешавад, ки дар ҳамин критерие дохил мешавад, ки кам шудани миқдори боришоти моҳона дар зимистон ва зиёд шудани миқдори боришоти моҳона дар баҳор. аз рӯи таҳлилҳои обҳавошиносон давоми 3-4 соли охир маҳз дар аввали баҳор пай дар пай боришоти борон ба қайд гирифта мешавад. аз ин ҳисоб солҳои қаблӣ хунукзанӣ ба амал омада аксари дарахтони ҳосилдиҳанда ва зироатҳои соҳаи кишоварзиро нобуд кард. имсол бошад такроршавии ин ҳолат дар табиат ба амал омада истодааст. обҳавошиносон мегӯянд, ки зарари боришоти имсола мисли хунукзании солҳои қаблӣ нест. танҳо дар пайи боришоти пай дар пай пӯсидани қисме аз гули дарахтони ҳосилдиҳанда дар назар аст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тилоотии Хабар.